Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадед, дӯстон, ба барномаи рамазонӣ, ки дарси мо имрӯз шахсҳое ки ҳомила ҳастанд ё ки кӯдаки ширхора доранд, агар онҳо рӯза нагиранд бо сабаби ин, инро барои шумо чӣ гуна рӯзаи қазоиро мегиранд аз китоби Қуръон ва аз суннат ва аз осори саҳоба ва аз мазҳабҳо барои шумо баён мекунем. Аз китоби Қуръон ин аст ки Аллоҳ мегӯяд ки ва ман кана маридан ав ала сафарин фаиддатун мин айёмин ухар. Ҳар касе ки дар моҳи Рамазон бемор аст, шахсе ки ҳомила аст, ӯ ҳукми бемориро дорад, ё ки шахсе ки кӯдаки ширхора дорад, ӯ низ то ин ки кӯдакаш аз ширхӯрагӣ барояд, ӯ низ ҳукми беморро мегирад. Аслан шахсе ки ҳомила аст ё ки кӯдаки ширхора дорад, яъне ӯ метавонад рӯза доштан, аммо занҳое ҳастанд ки онҳо бо сабаби заифиашон наметавонанд ки рӯза бигиранд. Бинобар ин Аллоҳ мегӯяд ва ман кана маридан, ҳар касе ки марид аст ё ки дар сафар аст, фаиддатун мин айёмин ухар, дигар рӯзҳо медорад. Юриду ллоҳу бикумул юсра ва ла юриду бикумул уср. Аллоҳ бар шумо осониро мехоҳад ва душвориро намехоҳад. Бинобар ҳамин ҳар зане ки ҳомила аст ё ки кӯдаки ширхора дорад, имом Аҳмад ибни Ҳанбал ва Шофиӣ мегӯянд ки амри қазо дар Қуръон баён шудааст. Фаиддатун мин айёмин ухар гуфтааст. Яъне онҳо то ин ки ҳомилагиашон таваллуд кунанд ё ки кӯдаки ширхорагиро аз ширхорагӣ бароранд, онҳо қазо медоранд. Ва сипас осоре ҳаст ки Ибни Умар, аз Абдуллоҳ ибни Умар пурсида шуд ки зане аз зани ҳомила ки аз кӯдакаш вақте ки ҳомила аст, агар рӯза бигирад ба кӯдакаш зарар мекунад. Абдуллоҳ ибни Умар гуфтанд ки ин зан рӯза намегирад, рӯзаи қазогиро намедорад, балки ӯ ба ҳар як рӯзаш барои мискин таом медиҳад. Тақрибан як кило, якним кило биринҷ ё ки гандум, як нисф со мегӯянд, ба ҳар рӯзае ки надоштааст ба фақирон мепардозад. Ӯ рӯзаи қазоӣ намегирад. Бинобар мазҳаби имом Аҳмад ибни Ҳанбал ва Шофиӣ инро ҷамъ карданду гуфтанд ки ӯ қазо медорад, қазояшро мегирад ва ҳам ва ба мискинҳо таом медиҳад. Агар чунки ин шахс ба монанди барои кӯдакаш шуда, барои кӯдаки ширхора, барои кӯдаке ки дар шикам дорад, барои ба хотири ӯ шуда рӯзаашро хӯрдааст. Масалан, як шахс мегӯянд ки як шахси дигарро дида истодааст ки ғарқ шуда истодааст, ӯ ҳам рӯзаашро мехӯрад, ӯ ба дарё худашро меафканаду ӯро наҷот медиҳад. Ӯ қазои рӯзаашро медорад ва ба болои ин ба мискинҳо таом медиҳад, чунки ба хотири худаш рӯзаашро нагирифта, рӯзаашро нахӯрдааст, балки ба хотири дигар. Инчунин ҳомила ва шахси ки кӯдаки ширхора дорад ҳамчунин мебошад. Аммо дар мазҳаби ҳанафӣ имом Абу Ҳанифа раҳматуллоҳу алайҳ, ӯ шахс кӯдаки зани ҳомила ё ки зане ки кӯдаки ширхора дорад, ӯ қазоро медорад, қазои рӯзаашро, фақат қазои рӯзаашро мегирад. Имом Абу Ҳанифа раҳматуллоҳу алайҳ. Аммо дар мазҳаби Моликӣ раҳматуллоҳу алайҳ мегӯянд ки зани ҳомила вақте ки кӯдаке дар шикам дорад, Ин ҷанин, ин кӯдак ҷузъе аз зан мебошад, ӯ қазо мегирад. Аммо зане ки кӯдаки ширхора дорад, ӯ ба хотири кӯдакаш, кӯдаки ширхорааш рӯзаро хӯрдааст, ӯ ҳам қазо мегирад ва ҳам ба болои ин ба мискин таом медиҳад. Ин байни мазҳабҳо ҳамчунон баён шудааст. Яъне ин роҳи, яъне дуруст, роҷеҳаш ин аст, ки ҳар шахсе ки, ҳар зани ҳомилае ки ё ки зане ки кӯдаки ширхора дорад, ҳам рӯзаи қазоияшро мегирад ва ҳам ба мискинҳо таом медиҳад, зеро ба хотири кӯдакҳояшон рӯзаашонро хӯрдаанд. Нагуфта намонад, бояд мо мазҳабҳоро, яъне фикрҳояшонро ё далелҳояшонро ба эҳтиром бигирем. Шахсе ки ба мазҳабҳо иҳонат мекунад, таҳқир мекунад ва мазҳабҳоро нодида мегирад, ӯ бисёр иштибоҳ мекунад. Ин мазҳабҳо яъне пайравҳои бисёре доранд, то ин замон бар мо омада расиданд. Бинобар ҳамин бар мо илм мебахшанд ва далелҳоро бар мо баён мекунанд. Ин мазҳабҳо барои осон шудан барои мусалмонон, яъне далелҳои худро бар мо гуфтанд. Бинобар ҳамин набояд шахсе ки як мазҳабро мегирад ва дигар мазҳабро таҳқир мекунад, чунин накунад, балки тамоми мазҳабҳоро эҳтиром қоим бошад. Агар дар мазҳаби Абу Ҳанифа раҳматуллоҳу алайҳи бошад, шахси ҳомила ё ки зане ки кӯдаки ширхора дорад, ӯ фақат қазои рӯзаи моҳи Рамазонро мегирад. Ин буд ҳадияи моҳи рамазонӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.